салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархтиҷи. Салом алейкум ака. Ин даро чанда ака? Ва алейкум салом. И даро 1100 сом хоб российский заводской краска лаканио 1100 сомон. Ойнадорш 1200 сом. Хоб инай коричневиёш комплект. Ишам 1100 сом. Инай коричневиёш ҳастай. Орех, свети орех. Иам ҳамун заводай мақсад Кавровский завод. Хати замок, памок комплект, замоки оригинал 1100 сом. Арсеш яна. Бале. Краска лаканио да лакш блистит кадан мегирам. Хоб инай оҳаниёи ду табақани як 20 ро уна бараш. Заводской Хитой дорем, заводской Россия. Мақсад даҷа тайёр намешад. Хитоиш 3700 сомон. Уна рупару кабут российский 110 кило. 4400 сом. Дурун сафед, дурун сиёҳ. Ҳама замокҳои оригинали худаш. Хоби нав овардами дарора бори нава. И 3000 доставка установка дури шаҳри Душанбе. Хай устош дошта боша, устош ҳам минус мекунем шабо. Иам дари хубай. Заводи Промет. Пушиданошунам хушрӯя бе овозан. Иам хоб 65-70 кило весиш 3000 доставка установка. О сетаи резини ғавс ва круп, сетаи замок, сетаи петли. Ишам ама 85-90 кило, иш 3300 сом доставка установка. Бале, вайшам ава. Инаи як 20, аму дара як 20. 120-130 кило мебура вазбинаи. 4800 сом доставка установка. Майдашам ҳуй мешава. Дуруш хайтек. Дав видео гуфта будем ки нашуд хинаки намегзара, овоз намегзара, ҳамаш қоидавия. Иш 110 кило ҳавая 100 хоб 4400 сом. Дуруш хайтек. Хайтек сафедшам дорем. 5 таи калид ҳар як кадомаш. Инаи я табақаш. Ям 65-70 кило 3000 доставка установка. Мақсад ҳами чӣ дари ки майдаи аста, калонш ҳам аст. Размерои 90 ҳам аст, 96 дар ҷои як ҳам аст. Ҳала иш чӣ? Иш 2900 сом. И заводи Промет. И ду резин дора, се та замок дора. Бирам вазбинай 70 кило мебура ба ҳазор. Хоби ам бори навай 4000 доставка установка. Ирам вазбинай вазнаш. Дуруншам созаира. Иама 85-90 кило 3300 сом доставка установка. Ё ама глои навай бори наванда ё. Дурунуш хайтеки сиё сафед.
Bakın. Ben yok. Hm? Sonra bekleyin. Yo 2700 сум. 2700 сум доставка фақат ё. Установкашам бигам бекем установкаша фарқ надора, проблема нест. Ишам ҳамрааш. Bunu şamış ya. Durunuş ne dige rangam berun shay duruni. Ne şamış ya? 2700 сум доставка. И Россия свети коричневый ишам ҳаста. 4300 доставка установка 90 кило. Ами цена сар мешада российский. Хитоиш ай 3000 сар мешава. Ишан российский хоб 2600 сум доставка установка. Барангиш 2000 доставка установка. Ҳамаш қоидавия шумоизоляция, заводское, замок, резин. Хоб вайш 2500 доставка установка 2500 свет сиёҳ шамас ниёзи коричневия. И дыта резин, дыта замок. Иш 2200 сум доставка установка, иш ду резин, ду замок ишам. Dem siyah şaması ya. Иш свет сиёҳ шам дора бале. Инаи дар мақсад вазнбинтара 140 мумкин вазнаш болотар боша 140 кило оина дора дурунуш. И арабика, иам боринава, иам хубай. Як табақашам аста, як табақаш 3700 сум доставка установка, ду табақаш 5300 сум доставка установка. Tamam. Aka adreson номеротона гавзани накам. Хуб бозори Кушониён шаҳри Душанбе, даромадгоҳи 8, мағозаи 192 Номеротон 919 43 82 86. WhatsApp-ым да ҳамин номераи мақсад сурат пурат роҳӣ кардан шид. Роҳӣ мекунам, нархошам менависам, вазнамшам менависам. Маълумотшам метиҳем караш. Саломат бош. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатъи обуна шавиду я лайк қатъи дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.